Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 25 октябри соли 2021 1000 рубл 160 сомониву 30 дирам, $100 1124 сомониву 85 дирам. Дар имрӯза навормон 18 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаши шумо мегардад аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. чӣ хонае ки шумо аз мо хоҳиш кардагӣ будед дар комментария пештара навор ҳавоира мо ёфтему имрӯз пешкаштон мекунем. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корае. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Сангпар, назди роҳи калон мебошад. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор, баня, дару тиреза дорад. берун сменблок қатӣ мебошад, дарунаш лойблок. андова кардагӣ срочно фурӯхта мешавад. нархаш 90 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонага квартира бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. доми 33 мебошад. пеши нотариус, дорои кондитсионер, термекс, насос ва гарнитур мебошад. ремонти замонавӣ ба гуфти соҳибаш фурӯхта мешавад. боз арзон ҳам мешавад. алиш ҳам мешавад бо якхонагӣ болои сум дода шавад. нархи хона 205 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 4 хонага бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи дом аз 5 ошона иборат аст. ремонтош қоидавӣ, чизу чорашқатӣ фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар 64 микрорайони шаҳри Душанбе, пушти торговый центр. аз пушти дом агарод мебошад, ҷои мошинмонӣ, хулоса беҳтарин ҷой барои истиқомат кардан. подвал дорад таги хонада. нарх бошад тариқи телефон мефаҳмонем, савдо мекунем, мегӯяд соҳибаш. рақамошон дар рӯи экрана WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Тоҷикобод, ҷамоати Лангари Шоҳ. 3 дар хона, 1 баня, пешаш веран дорад, 1 подвал дорад. 10 сотиқ замин мебошад. гирди ҳавлӣ ба сменблок маҳкам. хонаҳо ремонт доранд. свет дар пешаш, об дар наздикиш. аз масҷиди калон 900 метр дур мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. рақамҳои Россия WhatsApp имо дорад. рақамҳои Тоҷикистон чӣ гап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар Чалчид, 6 сотиқ замин мебошад. нархаш 100 000 сомонӣ. об дорад. ҳама документош ҳаст. айроҳи калон 50 метр дур мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. имо WhatsApp дорад. 3 мошин қум санг овардагӣ. траншеяш барои 4 дар хона кадагӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон, раҳи нав. 1 остановка то корвона мебошад. 1 хонага бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 4 ошона иборат аст. хона ремонт дорад. термексам дорад. обу светам ҳаст. нархаш 184 000 сомонӣ. срочна одами харидор бошад, камтар савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ,
деҳаи моинкаҷ ов дорад. Дӯстони гиромӣ, ҳамаш садай фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. Ремонт ҳам дорад. 4 дар хона мебошад, 7 сотиқ замин, 2 этажае бо мансардам ҳаст. нархаш $40,000 бо арзон ҳам мешавад. Аз номи канали Dom TJ гап занед. Дар ноҳияи Рудакӣ ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Шараф. хонаи 200А пеши мактабда ҷойгир аст. 8 сотиқ замин мебошад, 2 дар хона дорад, магазин, кумурхона, тандурхона, газхона дорад. канали об дар наздикии хона мебошад. боз водохранилишаи 24 тоннагаям дар назди хона ҳаст. свет об 100%. боз дӯстони гиромӣ, фундаменти 10.5 ба 11 дорад. тагуш полни подвалай, таги ҳамон фундамент 4 дар хона мобайнда коридорай. ҳамон фундамента дӯстони азиз, нархи хона $45,000 савдо мешавад, алиш намешавад. дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай WhatsApp доранд ва бародаро, и хонаро мо видеои алоҳидаша баровардагием. дар комментария ҳамин видео ма ссилкаша закрепит мекунем, бидроен тамошо кунед ва аз номи канали Dom TJ гап занед, арзон мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 57 метри квадратӣ. шуморо метавонед баъзур ба 2 хонага табдил диҳен дар 7-ум ошонаи бинои Новостройка. ҷойгир аст дар бозори Бағ. дӯстони гиромӣ, сохтмончии Дилпур сохтмон дар 12-ум этаж рафта истодааст. дача Наврӯзида, Наврӯзии соли 2022. вариантҳо бисёр аст. дар ҳамин этаж 65 квадрат ҳаст, дар 5-ум этаж 72 квадрат ҳаст. бинои 13 этажа мешавад, 2 то лифт ва алиш намешавад. хона бе ремонт, коробка. нархаш $199,000 сомонӣ. марҳамат, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. ҳамин вариантҳоя ҳамин соҳибуш доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 2 хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои Советӣ. хона ремонт дорад ва бо мебелу техника, яъне бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар 31-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. нархаш $255,000 сомонӣ. шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 2 хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои Советӣ. хона ремонти нав дорад ба гуфти соҳибуш ва и якхонага буд, соҳибуш 2 хонага кардагиай. веранда, балкон дорад. нархаш $230,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои Новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка. лаби Душанбинка, 46-ум микрорайонда. квадраташ анихтараш 45,4 метри квадратӣ мебошад. срочно фурӯхта мешавад. хона бе ремонт, коробка. беҳуда занг назанед, мега соҳибуш, илтимос, арзон намешавад. нархи охираш $240,000 сомонӣ. дӯстони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки недавна аз ҳамин лаби Душанбинка анихтараш пушти налоги ноҳияи Фирдавсӣ як 2 хонага қабул кардем бо масоҳати 51 метри квадратӣ. боз балконам дорад. нархаш $40,000 буд. дар муддати 1 рӯз фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 2 хонага квартира бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои Новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 14-ум микрорайони шаҳри Бохтар. нархаш $230,000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар духонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои навастройка, хона бе ремонт, коробка ва соҳибаш мегӯяд ки дар ҳафтум этаж бо ремонт ҳам дорад. Марҳамат, метавонед занг занед. Нархи хона 195 000 сомонӣ дар шаҳри Бухтар ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр, шаҳри Душанбе, дар назди магазини Ҳоҷиён. Нархаш бошад 300 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои навастройка. соҳибаш якхонагара духонага кардагиай падъабой тайёрай хона техпаспорт дорад. ҷойгир аст дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисор. нархаш 163 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 6 сотиқ замин мебошад. боз фундаменти ду дар хона, калидор, кухни, баня, туалет рехтагиай. документош 100% аст. ба гуфти соҳибаш нархаш бошад 60 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 3 дар хона, 6 сотиқ замин дар кӯчаи Мирзо Турсунзода, даруни автобазаи 18 ҷойгир аст. фундаменти хона тайёрай аловхона, анҷомхона, качайка барои оби ширин. ба гуфти соҳибаш дарвоза, девори ҳавлӣ маҳкамай. хона айрои лоиҳа сохта шудааст ва сохта шуда истодааст. қарори раиси ноҳия лоиҳаи сохтмонӣ дорад. нархаш 125 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. то боздид барори кор шумода интизор бошед. пагоҳ як навори бениҳоят аҷоиб бод мебарояд.